ту худатро дӯст медорӣ? ман худамро Фақат росташ? ман худамро росташро биём дӯст намедорам. Барои чӣ? барои ин ки дар ҳамин синни соли хурдӣ на он қадар зиндагӣ кардем, лекин падару модарро бисёр ғам азобҳо додем. Агар ту барои хӯрок пул надошта бошӣ, метавонӣ ягон нафарро барои ҳамин хафа кардан ё ба дуздӣ даст задан? ман бисёр гуруснагиҳоро кашидам. ягон бор ба ин корҳо даст надодам ва намехоҳам даст додам. Ҳоло ту агар хато накунам 14-15 сола ҳастӣ? 16. 16. 2013. Аҳа. Дар ҳамин 16 соли ҳаётат ягон бор ягон ҳам синфатро ягон ҳамсоя духтарро хафа кардаӣ? ман дар синф ҷанг мешудем бо писарҳоам бо духтарҳоам, лекин боз ҳамон рӯз ва ҳамон соат боз бо ҳамдигар оштӣ мекардем ва бо ҳамсӯҳбат мешудем. ба фикри ту ҳамин мард ҳақ дорад ё ки оё метавонад занро занад? ҳақ надорад, чунки ҳаққи зану мард ҳозир як аст. бояд як ҳамфикр шаванд ва зиндагиро пеш бубаранд. ба фикри ту модаратро хафа кардаӣ? ман модарамро дар ҳамин морид ки дар ҳамин ҷо ман адои ҷазо намуда истодам хафа кардам. ман он вақт намедонистам зиндон чӣ хел аст. Кадом гуноҳ кардӣ? Барои кадом гуноҳ туро ҳамин ҷо оварданд? ман статьяи 69 қисми 4. яъне чӣ? таҷовузкорӣ. ҳамон нафаре ки мисол нисбаташ ҷиноят содир кардӣ кӣ буд? Чанд сола буд? 12 сола буд. Духтарча? бале. Ту вай воқеан таҷовуз кардӣ? дар аслаш гӯям, ман ҳарчанде ки гӯям ҳеҷ ба гапи ман бовар намекунад. хуб он аст ки ман ба калла гирам. вақте ки ман сурукро гирифтам ва дар он ҷо ман адои ҷазо намуда истодам, ман гӯям ҳам бовар намекунад ягонташон. ман кӯдакро аз ҷои ҳодиса вақте ки аз мактаб мерафтам, аз ҷои ҳодиса гирифта ба назди падару модари худ бурда супоридам ва падару модари он мегӯяд ки ҳамон рӯз фарзанди мара ҳамон бача оварда дар дасти ман супорид. Ту ҳамон духтарчаи чӣ хел ёфтӣ? ман вақте ки аз мои қишлоқ як деҳа ҳаст ба номи ҳоҷи гирдоб, аз он ҷо бармегаштам ба хонаи худ. дар роҳ асфалт, таги асфалт як турбаи обгузар аст ки ман гузашта истода будам ки онро дидам ва пурсидам, гуфтам ки аз куҷо меӣ? гуфт ки аз ҳамин турбаи обгузар. гирья мекард ва гуфтам дар велик савораш кардам, ба хонаашонро худаш нишон дод, бурдам ба дасти модараш супоридам. модараш нон пухта истода буд. раҳмат гуфту баъд ман баромадам, рафтам аз пагоҳӣ ба мактаб омадам ки ҳамин хел воқеа шудааст. директори муассиса маро ба кабинети худ фарёд кард ва воқеаро нақл кард ва ман гуфтам, директори муассиса ба ман бовар накард. кормандони милисия омаданд, пурсиданд. ман гуфтам ки ҳамон рӯз ҳамон духтаракро аз ҳамин ҷо гирифта бурда будам. қариб 2 моҳ аз экспертиза кардан, зиёда аз 7 бор, лекин аз экспертиза ягон чиз набаромадам. тоза ман фикр мекунам ки ҳамин шоҳид надоштам, ягон касро надидам дар ҳамон ҷо ва ягон кас маро надидааст. ба ҳамин сабаб ман дар ҳамин ҷо адои ҷазо кардам ва истодам. ба фикри ту одами хуб ҳастӣ? ман ҳарчанде ин ҷиноятро накарда бошам, ҳам корҳои бад кардам.
мисол мо ҷанг мекардем бо бачаҳо. акнун ин не ки шабгардӣ кунем ба шаҳрҳо бием дар ҳамон деҳаи худамон ки футбол то қарибои намози шом футбол бозӣ мекардем ва баъд аз футбол дар ҳамон стадион мешитем ба кофтани телефон ба тамошои клипҳо интернет машғул мешудем. ва фикри ту ин корҳои бад аст? қарибои соатҳои 12 қарибои 1 ба хона бармегаштем аз стадион. хеле ҷавонӣ бо ҷураҳо хеле ҷураҳо мегӯянд биёравем ҳамин ҷо. аз ҳамон ҷураҳое ки доштӣ дар ҳамин муддати 1 солу 1 моҳ ягон нафараш ба дидорбинии ту омаданд? ягон нафарашро ман надидам. ҳатто вақте ки дар суд будӣ ягон нафараш барои ҳимояи ту омад? дар суд 2 нафар омада буд. онҳоро судя ва прокурор савол доданд. ҳама онҳо ба ман кӯмак расонданд ки ман сурок ҳам камтар шавад. маро тарафдорӣ карданд. яъне ту ба некӣ боварӣ дорӣ? ба некӣ боварӣ надорам. агар вақтро қафо гардонда мешуд ва ҳамун ҳолате ки ҳамун духтаракро ба гуфти худат мисол халос карда гирифта бурдӣ дар ҳамун ҳолат пайдо мекардӣ, боз ҳам барои вай кӯмак мекардӣ ё не? ман агар вақт ба қафо мегашт ҳеҷ вақт ман ба духтарак кӯмак намекардам. ту дар зиндагӣ киро пеш аз ҳама дӯст медорӣ? падару модарамро ки падару модар ҳеҷ вақт ба зарари фарзанди худ сухан намегӯянд. аз ҳамин ҷа баромадӣ, аввалин коре ки мекунӣ чи аст? аввал гуфтаи падару модар мекунам ва баъд мехоҳам ки ба ягон ҷо дохил шавам хонам. ба ҳамсолони худат чӣ гуфтанӣ дорӣ? ҳамсолони худам гуфтанӣ дорам ки онҳо фикр мекунанд ки чунин дар бораи ноболиғҳо зиндон вуҷуд надорад ва онҳо хато мекунанд. гуфтаниам ки онҳо ҷиноят накунанд ва ба ҳамин ҷо наоянд ки он вақте ки пушаймон мешаванд вақт дигар дер шудааст.